ба зарар дидагони низоъ дар сарҳади тоҷикистону қирғизистон кӯмакпули ҷудо карда шудааст, аммо танҳо аз тарафи мақомоти қирғизистон ва танҳо ба шаҳрвандони ин кишвар. рӯзи шанбе раиси вилояти Баткени қирғизистон аз зарардидагони низои марзӣ дар деҳаи оқсой ки ҷароҳатҳои гуногун бардоштаанд дидан кард. дар ин бора хабаргузори Кактуси қирғизистон хабар медиҳад. раиси вилояти Баткен аз фонди захиравии ҳукуматаш ба ҳар ҷабрдида 5000 сом ҷудо кард. ин ба $71.6 баробар аст. дар ҳамин ҳол мақомоти тоҷикистон на танҳо ҳеҷ кӯмакпулие ҷудо накарданд, балки аз зарардидагон ва ҳатто хонаводаи муаллими шаҳидшуда низ дидан накарданд. раис ҷумҳури тоҷикистон рӯзи 26 июл барои вохӯрӣ бо ҳамтои қирғизаш ба Ворух сафар кард, аммо на бо зарардидагон ва на бо мардум дидор накард. طبق اطلاع منابع گوناگون به مردم واروخ سپارش شده بود که از خانه‌هایشان خارج نشوند. امام علی رحمان با قیچیش در افتتاح چند انشاءات جشن شرکت نمود و واروخ را با چرخبال ترک کرد.